салом алейкум бародарои азиз, хуш омадед ба канали ман Фирдавс ТВ, Инстаграм Фирдавс ТВ, Ютуб Фирдавс ТВ 04, TikTok Фирдавс ТВ. Бародарои азиз, старт имрӯз дуюм числои старти бозии Lexus RX 350. Lexus RX 350 тоза 350 мошинча қафои бо тонировка дора, состояниш ба дараҷаи олия, мегири мешини фақат меҷиқи мерай. Нархи билет бародаро 250 сомон, как обычно 599 билет 250 сомон, 50 приз яташ мошин. Дита 5000 сомона, дита 2000 сомона, 10 1000 сомона ва 35 та 600 сомона. Дуюм число стартиш биромад, сеюм число 100% бозӣ шуд. Намрем зинда бошем, насиб карда бошад 100% бозӣ шуд. Кадоме ки ҳамин дуюм число билет мегира. Мошина сеюм число зад, болои капот 3000 сомон нах аз дасти мо мегира. Бародарои азиз, ай тарафи дасти рости шумо 3115 WhatsApp-ай, дабайн 3115 шоти Вавилон-ай, ай тарафи дасти чапи шумо 881 1344 Душанбе Сити Алиф Спитамен ва 61 261 рақами телефон идам Душанбе Сити Алиф Спитамен ва Орион банк Алиф виза ҳам ҳастай. WhatsApp да салом наза ҳамаи маълумот шумо да мебиёд. Худованд нигаҳбон бошад шумо ва аҳли оилаи шуморо. ҳазор раҳмат барои дастгириятон. мерем мошинчаро тамошо мекунем.